бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд навори 2 ҳодисаи роҳнақлиётиро дар ихтиёри мо гузошт. бар асари ин садамаҳо 3 нафар ба ҳалокат расидааст. ба таъкиди бозрасӣ, таъмин карда натавонистани бехатарии ҳаракат дар роҳ ба рух додани садамаҳо мусоидат кардааст. дар шоҳрои душанбе хуҷандчануқ ноӯҳдабароии ронанда оқибат ба марги ӯ анҷомид. ҳодисаи роҳнақлиётии санаи 5 январ дар километри 146 шоҳрои мазкур мавзеи тагоби хушекати ноҳияи Айнӣ ба вуқӯъ пайваст. ронандаи автомошини боркаши тамғаи Дулан маъруфу Файзулло Ҳабибуллоевич соли таваллудаш 1967 иstiqomatkунандаи ноҳияи Шаҳристон аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба чуқурии тахминан 400-500 метра сарозер ва чапа мешавад. садамаи мазкур оқибати марговар дошта ронанда дар натиҷаи ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардоштан дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расид. ҳодисаи дигари роҳнақлиётӣ дар роҳи нақлиётгарди Конибодом Ғафуров санаи 6 январ тахминан соатҳои 4:20 ба қайд гирифта шудааст. ронандаи ҷавону камтаҷриба Хушбахт Бобоеви 18 сола иstiqomatkунандаи ҷамоати деҳоти Чилгазии шаҳри Исфара воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бензро идора намуда дар ҳудуди ҷамоати деҳоти хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз уҳдаи идора намудани сабукрав набаромада дар натиҷаи гум кардани мувозинати идоракунӣ ба автомошини тамғаи чакманӣ дар як самт ҳаракат карда истода бархӯрда дар идома ба дарахтони дар канори роҳ буда задааст. дар натиҷа ронандаи сабукрав Хушбахт Бобоев ва мусофири ҳамин нақлиёт Мирзомурод Ғафуров сокини 32 солаи шаҳри Ваҳдат дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, бо 3 мусофири дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ мебардоранд.